салом азизон, айни замон мо дар карантин қарор дорем, яъне ки қисман дар гӯшанишинӣ, дар хонанишинӣ қарор дорем ва ин карантин танҳо барои боғчаҳо, барои мактаббачагон, барои донишҷӯён эълон карда шудааст. вале тамоми кормандони тамоми кумитаву вазоратҳо мисли пештара аз пушти худ ҳастанд, аз пушти кору фаъолияти худ ҳастанд, яъне ки мисли пештара ба кори худ мераванд. ва ин карантин, яъне ки қисман карантин танҳо барои боғчаву мактаббачагон ва донишҷӯён эълон карда шудааст. ва 2 ҳафтаи охир аст ки чӣ хеле ки шумо мебинед борон бо шиддат меборад ва дар хона нишаста пушти тирезаҳо бо борон чашмаки ману чашмаки ту карда мешинем. Борон меборад ки ҳатто кӯдакон метарсанд, баъзан вақт аз ҷозибаи ҳамин борон кӯдакон метарсанд. ва борон ва танҳо борон нест, борон бо ҳамон раъду барқ, бо ҳамон тандуру чароғак якҷо аст, якҷо меборад. аз ин хотир каме ҷозиба дорад, каме воҳима дорад. ҳатто калонсолон ҳам баъзан вақт метарсанд ба кӯча бароянд аз бо сабаби бо шиддат боридани борону раъду барқ. ва агар ба куҷое равона бошем, аз пушти коре агар равона бошем, интизорӣ мекашем кай борон баст мекунад, кай рехтани борон кам мешавад ва баъдан аз пушти кори худ мешавем ва ба кори худ раҳсипор мешавем. ва агар ҳам ба куҷое агар равона бошем, албатта бо сабаби ҳамин вирус, бо сабаби коронавирус бисёр ҳам эҳтиёткор мешавем, эҳтиёткорона меравем. ҳар он чизе ки барои муҳофизат аз ҳамин вирус барои мо лозим аст, онро бо худ мегирем, ҳама вақт эҳтиёткор ҳастем ва эҳтиёткорона аз пушти кори худ шуда боз бармегардем ба хона. محمد خفا برا، محمد خفا برا، برا برا خفا برا أوس برا. أنا مجبس، أنا مجبس، سيو برا. خبرة محمد تو اوس برا
рамазан. баъди чиндани тут албатта ки мо тоқат танҳо намехӯрем, ба якчанд ҳамсояҳо ҳам тақсим мекунем. дар инҷо се намуд тут аст. тути сафед, ана ин дарахти тути сафед аст, ана ин дарахти тути гулобӣ ранг аст тутош, гулобича. рангаш гулобӣ. ана ин дарахти тути сиёҳ аст, ин қадар бисёр аст ки ҳамаш мерезад. ана инашам дарахти тути сиёҳ. инҷа чандта аст, бисёр аст дарахти тути сиёҳ. набинед чӣ қадар бисёр аст, ин қадар мерезад ки ҳайф мешавад. бо чанд рӯзи ахир борон беист меборад, аз ин хотир тамоман мерезад. мебинед замино ҳама пури тут, ҳама рехта ҳайф мешавад. ҳатто ҳавлиҳо ҳама рехта пури тут мешавад. мебинед ҳозир як бор барои вай нигоҳ кунед. ман якта навчаша меҷунбадам, чӣ қадар мерезад. мебинед ҳам қадар мерезад ки дарахти анорам инчунин баъди борони бисёр ҳамин қадар замина дарехт аст ки беҳад. аммо гули анор мебинед